ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ҳангурӯ ва боғ. Имрӯз 15 июни соли 2026 мебошад. қарор дорем дар боғи мо деҳаи чорбоғи Варзоб ва як чизро тасдиқ мекунам, ки барои чӣ неҳолҳои мо беҳтарин аст ва ҳар чӣ зудтар баҳра медароянд. ин пайвандое ки мебинед ҳамаш себ ҳаст ва дар такпайванди М9 ҳаст, ки соли дига аллакай ба баҳра медароянд. шумо имсол моҳи декабр харидорӣ кунед, моҳи март аллакай ино гул мекунанд. мана тасдиқи он. ҳаминро мо августи соли гузашта мо пайванд кардем. ҳамин баҳор аллакай себ аст. пайванди М9 2025 баҳор шинондем, августи 25 пайванд кардем, мана баҳори 26 баст аллакай. ҳамин ҳамаш ин себи Грен Смит мебошад, себи Самаренко монанду. ин кабут аст. бисёр себи дар кулинария истифода мебаранд. бисёр себи обдор аст. ҳамин намедонам чанд, як 50 дона дорем аз ин Грен Смит. боз дорем Pink Lady пайванди худамон. боз дорем пахтасеби маҳалли худамон, бисёр бамазза аз хонаи худам. боз дорем Моди, боз дорем Golden Delicious дар ҳамин пайванд кардагиҳо. М9 бисёр М9 дорем, як тахминан 500-600 дона ва як 700-800 дона М106 дорем. ҳамдурони азиз, мана ва як бори дигар тасдиқи он, ки ниҳолҳои мо дар соли аввал мева медиҳанд. дар паноҳи худо бошед, худо нигаҳбони шумо бошад. кадоми харидорӣ бошад, моҳи декабр албатта муроҷиат кунед.